ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса хубен? Тинҷаин саломатиётон хубай, вақтотон хушай. ин рӯз 16 феврали соли 2024 100 рубл 119 сомонӣ. хоҳишаи ҳаматон ҳамин дар омаден я лайки бепла базанен, бахилӣ накунен, дар канал подписатсия кунен. бовар дорам ай канали ма ягон хонаи мошини арзон меоем. бародари азиз, ин рӯза навор дорем хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ. хонаҳо дорем аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восе, аз тарафҳои Зафаробод, шаҳри Бухтар астай, ноҳияи Рӯдакӣ астай, ноҳияи Сино астай, хулоса аз ноҳияи Панҷам астай. беҳтарин хонаҳои баҳри шумо тамошо кунен. качас бара баланд карда монен, дар комментария нависен аз кадом маркаи мошино хонаҳо навор кунем баҳри шумо. мо пешниҳодш мекунем, чунки ин рӯз хонаи пага бо мошино мешава. бачаҳо навора бо диққат тамошо кунем, маълумотро гӯш кунен, кадомаш ки маъқул мешава занг бизанен, бихарен. бачаҳо ҳозир дар канал подписатсия кунен, подписатсия, лайка бизаненда, зангулаша висе кунен, навора тамошо кунен. эълона сар мекунем. якум хонаи фурӯшӣ. бародари азиз, эълони якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак мегӯяд, деҳаи Коковод. бародари азиз, об свет ҳастай. ин ҳамин хонаи дидесен, ин ҳамин бачаҳо 8 сотиқ замин масоҳат дорад, зиндагӣ кардесан, об свет дорад, ҳуҷҷатошам ҳастай. нархша мега 150 000 сомонӣ, бо савдои хубам дорад. агарот беҳад калонай бародари азиз, хулоса мардум зиндагӣ мекунад, зиндагӣ мекунед, мегиренша. гирди хона полни маҳкам кардагӣ бародари азиз. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, об дорад, свет дорад. 150 000 сом бо савдои хубам мекунам. рақамҳои телефон 985, рақамҳои WhatsApp 985, рақамҳои ростиски бародари азиз +7 900 да занг мезанен. ин ҳамин хонаи бачаҳо дохтагиан, дар дарунаш зиндагӣ мекунен. ин тарафаш ҳавли агарот, об свет ҳастай. хулоса ҳолати хона хубай бародари азиз. занг мезанен аз номи канали Саудо ТВ, бо арзонтон мекунад. азиз, беҳуда зангшо назанен, ҳолати хона хуби бадай пурста. бачаҳо нашоти арзоншавӣ ҳамин хона бачаҳо рақамҳои телефон, WhatsApp, телефонҳои русиски ҳам доранд. ҳамаша занг мезанен, мерен, мехаренаш маъқул боша. агар дар комментария ҳатман бачаҳо нависта монен аз куҷо мо дар навори бадна хона монем, то чанд сомона. мо навори бадна аз рӯи комментария пешниҳод мекунем. фикрҳои шуморо ҳатман ба назар мегирем. абадан ҳамин навори мо шумода маъқул боша, агар дар мо комментария нависен ки Саудо ТВ ба пеш рақами 5 бизанен. гап нест ҳаматонда бачаҳо, мо баҳри шумо меҳнат мекунем, шумо гуфта навор мекунем ки тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен. рости хонаҳо беҳадди бад қиматан. мо ҳаракат мекунем ки арзонро шунем, чунки шумо ба хотири хонаҳои арзон тамошо мекунем. дуюм эълони рӯза бародари азиз, крошкаи фурӯшӣ барои ремонт кардани пуштои хона, барои кори фасадӣ, яъне ки хонаҳо беруни хонада истифода мебарен. ҳамроҳиш мақсад через санг краскаш қатъӣ илова мекуненда, краскаи хонатона фасон мекунен. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, акман уқа маълумоти пурра надорем. ин ҳамин маҳсулоте бачаҳо. ноҳияи Сино, шашум баз, пеши масҷиди Қатар, аммо ҷазира дай бародари азиз, масҷиди калон айко ам ҷай. хулоса 1 килош 1 сум то 1 сомон 60 дирама нархша бачаҳо. барои фасади хона истифода мешавад. рақамҳои WhatsApp ҳамин 300 00 10 07 да занг мезанед, дастафка мекунад бачаҳо. яъне ки сумша метен то куҷои боша, агар шумода дастафка мекунад, оптом бигирен. барои савдо кардан бениҳоят удобнай. занг бизаненда бихаренаш бародари азиз. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Панҷа қарор дорад, деҳаи Сабухоз, Мирзаян меган, ҳамун тарафда бародари азиз. се комната 11 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳамоми даруна ҳам дорад. гирди хона маҳкам кардагӣ бародари азиз. ҳуҷҷатош 100%. медпункт, магазин, масҷид, мактаб ҳамин наздикида 2 километр разница дора раҳш бародари азиз. об свет ҳастай. нархша 170 000 сомон мега, бо савдо ҳам мешавад. хулоса муомила ҳам дорад. рақамҳои телефон, WhatsApp, телефонҳо ҳар сеш да занг мезанен, маслиҳат мекунен. хуб,
раҳсоз ҳаққи ҳамсоя зиндагӣ кардастанд. 3 комната духтагиян, дарахтои мевадиҳанда. хоб баъдан хай ҳавлӣ намехел бачаҳо у тарафша занг мезанед, мехаренаш. нашоти хона маълумоташа бигирем. мегзарем ба 4 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. ин ҳами зани бардор азиз. шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рӯдакӣ меган, 160 000 сум нархаш. як комната квартира дар 9 этаж қарор дорад. ҳами 141 метри квадратиай масоҳаташ. рақамҳои 016 ахираш телефоношонай занг мезанед, маслиҳат мекунед. ба ғишти пухта бардоштагиянша. срочна квартираи фурӯшӣ пеши поликлиникаи станса мега, рӯбарӯи 16 баз. унамуҷа бачаҳо қарор дорад. занг бизанен, маъқул боша агар бигиренша. инами хеле бардоштагиян. ба хоси дили худотон далши краска мекунен, фасон карда хулоса зиндагӣ мекунен. бовар дорам навораи мо шумо дар маъқулай аддуши дастгирӣ мекунен шумо. мегзарем ба 5 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ бачакҳои кулобиё ҳамиҷа бошин агар дастотон навардон ёки дар камитара нестан ки ҳамиҷаи мо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, канечкаи тангияни 7 қарор дорад бардор азиз. 6.5 сотиқ замин масоҳат, 2 дар хона. инами хонаҳай бачаҳо свет дорад. ҳуҷҷатош 100%. канечкаи тангияни 7 меган. нархша 150 000 сомон гуфтан, боз савдои хубам мешава. ба сексия ивазам мешава, болош пул метем меган бардор азиз. рақамҳои телефонша 988 занг мезанен, мерен мехаренеш бардор азиз. занг задан маслиҳат бикунен. рости навораи ҳаррӯзаи мо, пешнаи мо ака хонаҳое доштем 500-600 000 сомонӣ. дастгирӣ буд, не ки кам буд. ирӯз мо понни хонаҳои арзон кардем. мебинем дастгирӣ бисёр шава, буд даршам хеле навор мекунем. ҳама каса лайка бизанем бачаҳо. мегзарем ба 6 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Уртабуз мега, унаму тарафо. ака ман якум бор шунидам бачаҳо хеле ҷора. нархша 129 000 сум мега, бо савдо ҳам мешава. 4 комната хона ба семен блок, ҳами тарафш бардоштагиай дидестем бачаҳо. инами ҳоҷатхонаи чия хеле афгори бада, хай хто медонем бачаҳо. 129 000 сум нарх, 4 комната, 6 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои 11110020. занг мезанен, маслиҳат мекунен. 6 сотиқ замин масоҳат. хоб дар ҷои ҳаворӣ об ва барқ таъмин кардагай. масъалаи ҳуҷҷатшам 100%ай. срочна бо нархи 129 000 сум фурӯхта мешавад. дӯстон, занг зада маслиҳат бикунен, маъқул боша бигиренша. мегзарем ба 7 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Зафаробод, Меҳнатобод меган бачаҳо. қурғанда дохил мешава, намедонам ака. нархаш 115 000 сомонӣ, бо савдои хубам дорад. 2 комната, 8 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳами одамое ки мақсад конкретни харидор бошед меган, марҳамат, дару тирезаҳои хона тайёр. инами қадар 115 000 сум бо лои, яъне ки ғишти лои бардоштагиан хонара тайёрай хулоса. хоб хонаҳои мардум мега зиндагӣ кардастанд. хоб як этажа хай хулоса. нашоти нархош занг мезанен, мепирсен, маъқул боша мегирен. масъалаи алишира бачаҳо гуфтагӣ нестанд. занг мезанен, нашоти алиш карданаш ҳамин рақамҳои 588 маслиҳат мекунен. мегзарем ба 8 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. мегзарем тарафи Данғара бачаҳо. деҳаи Каромат меган. нархша 200 000 сомон бо савдо мешава. 3 комната, 8 сотиқ замин масоҳат дорад. гирду атроф хона ҳама маҳкам кардагӣ.
ремонт дорад, харидори аниқ занг занед, маслиҳат мекунем. боз ҳавле калон 3 та комната 200,000 сум. бо диққат гӯш кунем бачаҳо, маълумотора бо диққат гӯш карда баъд барем бихаренаш. хонаи фурӯши ноҳияи Данғара, деҳаи Каромат, 200,000 сум нарх, 3 комната, 8 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои телефон 903 занг мезанем, маслиҳат мекунем. маълумоти пуррара рақамода занг зада бигирен дӯстон. ногуфтам бачаҳое ки мақсад хонаҳои қимат мехарен 400-500,000, хубаш канали моро тамошо накунен. ин канал ба хотирам бачаҳое ки мақсад пул надоранд, хонаҳои арзон мекунанд. наҳам хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ не, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Фрунзе меган. 4 комната квартира, 2 этажа, 2 этажа қарор дорад. 60 метри квадрати, 180,000 сум нархаш. рақамҳои 00-611-2800 занг зада маслиҳат кунед дӯстон. инами састаяни инами ҳолат хона фурӯхта мешавад бародар азиз. дар наздикии бозор ами хона, ҳолати хона хуб. номерода занг занед барои тамос кардан, бо камбеш маслиҳатам мекунем мегам. бачаҳое ки хонафурӯш ҳастен, мошинфурӯш ҳастен, касоне ки занг мезананд нашоти хариданаш, аввал залогша бигирен. шер бачаҳо просто дилам ба ҳамун нафарҳое месӯзад ки фреб мехоҳанд, сум метен, реклама мекунен. аввал залогша бигирен, баъдан ждат кунен, чунки баъзеҳо ҳастанд намехара, шуморо ба мед мекунанд, немехара, немемона буфурӯшем бачаҳо. гапм чӣ хеле 100% бачаҳо ответа нависен. даҳум хона бачаҳо. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, 490,000 сум нархаш. 4 комната, 6 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои 300-935 телефоношон занг мезанем, маслиҳат мекунем. хона дарунаш тайёр, беҳуда занг назанен. инами хона ҳай, ина телевизор, хуб люстри фасон, абои гизала задагӣ 490,000 сум, срочно фурӯхта мешавад. занг занен, бо савдои хубам мекунем меган. беҳуда занг назанен. касоне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамон одамо занг зананд. ҷои хубай хулоса, обод. каси мақсад мехара, маъқул мешава мега. занг занен, пирсен бачаҳо. инами хонаи бардор аст, инами хагарот дорад. 6 сотиқ замин. мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. нархша 250,000 сум гуфтам, бо савдо ҳам мешава. 3 комната, 3 сотиқ замин масоҳат дорад. телефонашам мондем 474 ахираш. ҳавлии фурӯшӣ дар Испечак, Зарафшон меган, ноҳияи Сино. девороша бо хишти пухта вардоштагӣ бародар азиз. роҳ то ҳавлӣ асфалт кардагӣ. ҳама ҳуҷҷатҳои лозима тайёр кардагиай. иваз бо автомобил ёки квартира бошагар иваз мекунем меган. инами хона мардум зиндагӣ кардаистанд. нашоти нархаш, нашоти маълумотҳои пурраш бачаҳо занг бизанен, бирен бигиренша. чанд қа хона ёфтем, чанд қайроӣ кардан, бачаҳо шумода мо реклама кардем. наворора далши тамошо кунем, беҳтарин наворо мекунем дӯстони мо иншоаллоҳ. барои реклама кардан рақамҳоро мондем. номеро барои реклама. мошин, замин, хона, квартира, техникаву компания аппаратур боша рӯиш кунем, рекламаш мекунем. ами пабраска, ами гӯш карди, лайка бизада, подписатсия ки просто наворои бомба мекунем барои шумо. шумо ки хостен аз куҷо тависомо пешниҳод кардем ҳамун хонара далши навора ажа кунем. пага мошинои чотка мемонем, тамошо кунем. хай худотона кан кардин, эҳтиёт кунем бачаҳо.